ба фикри ман ки барои гуреза қабул кардан Тоҷикистон омода нест ҳоло. Барое ки бояд ки иқтисодиёти мо пеш рафта бошад ки мо гурезаҳои дигар давлатро қабул карда онҳоро бо ҷойҳои корӣ таъмин намоем. Масалан чӣ кунем, як шароите барои онҳо фароҳам орем ки ва ё худро дар як озодӣ фикр кунанд. Агар Тоҷикистон тавонад чӣ хеле ки мо буд онҳо уҷо рафта уҷо зиндагӣ карданд, ҳамин хеле дигар метавонанд бо чин қабул кунанд. Агар натавонанд қабул кардан наметавонанд. Ба назаратон то чӣ андоза омода аст Тоҷикистон? Тоҷикистон ҳама шароит дорад. Ҳама шароит дорад. Нафарое ки меоянд барои Тоҷикистон ягон зарараш нарасада, масалан барои мегӯ. Ба чӣ зарар масалан? Хай ки медонад ки нияту масалан гирезаҳо ҳозир рафтанд дар Аврупо чӣ корое накарданд, чӣ корое намекунанд. Шароита нигоҳ кардан дар кор ки чӣ хел аст. мо мумкин аст қабул карда тонем, мумкин аст ки қабул карда натонем. Хуб назари шумо чӣ аст масалан? назари ман ҳеч гуфта наметавонам. вақти пеш буд мисол ҷанг буд, мисол чӣ буд, ҳаймо гиреза шида рафтагӣ буданд, дигар касо вай мекарданд, дастгирӣ мекарданд, ёрдам мекарданд. ҳозир мисол шароитамон ҳамаш хуб вай метавонем ки мисол худмон вай кунем, дигар касоро дастгирӣ кунем, ёрдам кунем. дар шароити ҳозир фарқ мекунад. шояд худи афғонҳо ҳам Тоҷикистонро интихоб накунанд ба хотири ин ки мушкили виза асту ин корҳо ҳаст. ба мин хотир ман эътимоди куллӣ надорам, эътимоди қатъӣ надорам ки мо афғонҳоро қабул карда тавониста бошем. Тоҷикистон зарур буд, албатта Афғонистон қабул кард. Ба фикри ман мардуми Тоҷикистон ҳам омода қабул кунад. Шахсан ман қадари 4 фарзанд мешам, шукри худо зурум мераса ки бо каси дигара дастгирӣ кунам, мисол то қадри имкон. ман чӣ ба ташаббус дорам, агар шуд худо нишонат диҳад, худо нишонат диҳад, агар ягон бошад маҷбури қабат кунӣ, чунки уҷо ҳам тоҷик, уҷо ҳам мусулмон, иҷо ҳам мусулмон, ҳар душман. чӣ қадар ки қувват раста, хоҳ ғизоӣ боша, хоҳ либоса боша, қисман тақсим мекунем, хӯрока, ғизоӣ, пӯшока. Метавонем масалан дар хонаатон онҳоро ҷой кунем? Агар сифориши давлат шавад, ҳатман, бале.